ман аз ҳамин кӯдакӣ мехостам ки доктор шавам ва ҳамин ба орзуям расидам ва аз ин хеле хушҳол ҳастам. Ман ба касбе ки аз кӯдакӣ орзу доштам расидам. Бисёр мехостам ки тарҷумони забони англисӣ шавам ва ман ба ҳамин факултати забони англисӣ гузаштам. Я еще с 5 лет мечтала стать дизайнером. Я не знаю, стала ли я сейчас дизайнером, но я считаю, что я на пути к этой профессии. Я хочу сказать, что несмотря на то, что я пошла учиться не на дизайнера, я сейчас занимаюсь совсем не тем, но моя мечта сбылась. ба касбе ки аз кӯдакӣ мехостам ба ҳамин касбам нарасидам. мехостам тарҷумон шавам, хати хориҷиҳо сар кор кунам, аммо ба ин касб нарасидам. айни ҳол сармуносиб кор мекунам. орзуи ман аз хурдӣ духтур шудан буд. вақте ки ман ба беморхонаҳо мерафтам ва духтурон медидам, ба ман илҳоми мисол кор кардан дар беморхонаҳо меомад. ман аз худӣ дар дили ман мисол завқи духтур шудан омад ва ман кӯшишу ғайрати худро андохтам, то ки ба донишгоҳи давлатии тибби Тоҷикистон ба номи Аввали ибн Сино дохил шавам ва ҳамин тавр ҳам шуд. соли 2016 ман барои донишгоҳ дохил шудам. айни ҳол бошад дар курси дуюм таҳсил карда истодам ва насиб худо хоҳад дар оянда духтури худ шуда барои халқу ватани худ хизмат мекунам.